хай на бачо зоопарк омадем. тинҷ буда хай. штагам ҳайвоно адам ҷаштаган тамошо дорем. хай майда када. бача чо меки талха мака фонди? бача чо меки даҷа ту? Ма просто мухлисома дӯст медорам братан. чӣ ба? мухлисомаро дар комментар мегӯям фақат ки ака ту ҳайвони гуфтам ку пушти плекавеси чихеле ҳайвони албатта оқале ҳайвони. салому алайкум бародарон, дастгирии шумо лозимай. дар канали Шоҳо Киҷи даромада подписатсия кунед. беҳтарин видеоҳоро дорам. дорен як бор назар гузаронед, беҳтарин мешавад. блогери навай дастгириш кунед, бениҳоят хуб мешавад. ссилкаи канал ва таги видео даромада подписатсия кунед.